ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. Ҳама каса хуш омадед ба шабакаи мо бародаро. Ва дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳоро пешкаши шумо мегардонем ва бо нархи арзон мебошад. Дар комментарӣ нависта будед, ҳатман пешкаши шумо мегардонем бародаро. ба касонеро ки чӣ гуна мошин, хона, замин, квартира, чизе ки дар кор бошад, ҳатман дар таги комментарӣ нависед. мо дар навори оянда пешкаши шумо хоҳем кард. ва касе ки чизе фурӯшӣ дошта бошад, ҳатман дар ватсаи мо сурат маълумоташро роҳӣ кунед. мо дар навори оянда реклама мекунем. дастгириро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. як нуна лайк ва подписатсияро зер кунед. мо бошад наворо сар мекунем. шероина дар комментария бисёр одамо BMW тройка навистагиянд ки бениҳоят мухлисош бисёр будастанд BMW тройкара. ва дар ин навор якчанд намуди BMW-ҳоро пешкаши шумо мегардонем. дӯстони дастгирии канали моро фаромӯш накунед. ҳамун як дуна лайки бепула бигузоред. мо бошад наворо сар мекунем. ва якумин мошини мо дӯстони дар навори имрӯза BMW тройка солаш 1993. объем моториш 1.6, коробка передачаиш механика, сӯзишториш бензин, газ ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша дӯстони азиз 28 000 сомон мега. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо дӯстони азиз 929 27 27 35 қади дӯстон занг бизанед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша дӯстон бениҳоят арзон мега 28 000 сомон. ва дӯстони азиз ин даруни салоншам сурат гирифтагӣ, ҳама ҷо сурат гирифтагӣ қоидавияй ва метавонед маълумоти бештарро аз худашон дастрас кунед. BMW тройка дӯстони азиз соли 2002 объем мотори 2 мебошад. коробкаш механика, сӯзишториш танҳо бензин қадим меравад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи дӯстон нархша 43 000 сомон мега. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. занг бизанед, маълумоти бештарро аз худашон дастрас кунед. 905 060 0959 қади дӯстон ба ин ҳамин номерҳо занг бизанед ва маълумоти пурашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз дастгирии канали моро фаромӯш намекунед. то охири видео тамошо мекунед ва як дона лайкро зер кунед. мошини навбатӣ мо дӯстони азиз Toyota Mark D қабул кардем. солиш 1998, объемаш 2 мебошад. коробкаш автомат, сӯзишториш бензин, газ қадим мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Исфара. нархша дӯстони азиз 15 000 сомон мега. мошин дар ҳолати хуб ай дӯстон. номерҳо барои тамос 987 70 40 32 қади дӯстон ба ин ҳамин номерҳо занг бизанед, маълумоти бештарро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстон мегузарем ба мошини навбатӣ BMW тройка солаш 1994, объемаш 1.6. коробкаш механика, сӯзишториш бензин, газ ва 1 сола ҳуҷҷат дорад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 32 000 сомон мега. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. 901 61 67 70 қади дӯстон ба ин ҳамин номерҳо занг бизанед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, як подписчики канали мо гурӯзавои Форланд навистагӣ буд. ман то охири видео тамошо кунед. гурӯзавои Форланд дӯстон соли 2013 дар шаҳри Душанбе қарор дорад.
нархша 47000 сомон мегӯяд. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо 934 10 00 08 қади дӯстон занг бизанед, маълумоти пуррашро аз худашон дастрас кунед. Toyota Corolla дӯстони азиз қабул кунед. соли 2007 объёмаш 1.8. коробкаш автомат, сӯзишвори танҳо бензин қадимиро ва қарор дар шаҳри Бохтар. нақша дӯстони азиз 70000 сомон мегӯяд. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо 93 470 47 47 қади дӯстон муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз мега коробкаш автоматай ва нархша 70000 сомон мегӯяд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мегузарем дӯстон ба мошини навбатӣ Honda Sonata қабул кунем. соли 2000 объём мотори 1.8. коробкаш механикаш, сӯзишвори бензин газ ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша дӯстони азиз 15000 сомон мегӯяд. барои подписчикома дӯстони азиз мошинҳои арзонро қабул кардестем ва ёфтестем баҳри шумо дӯстон, то ин ки шумо ҳаловат баред. номерҳо барои тамос 917 53 53 81 қади дӯстон муроҷиат кунед. маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз дар канали мо ҳатман обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед ва зангонаи каналро дала васебонед, то ин ки аз видеоҳои нави мо ҳар рӯза бохабар бошед. ва қабул кунем Daewoo Nexi соли 1996 объёмаш 1.5. коробкаш механикаш, сӯзишвори бензин газ ва қарор дар шаҳри Хуҷанд. нархша дӯстони азиз бениҳоят арзон мегӯяд. нархаш 13000 сомонай. номерҳо барои тамос 927 04 18 00 қади дӯстон занг бизанед ва маълумоти пуррашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мошини навбатии мо дӯстони азиз грузовои газел қабул кунем. соли 2010 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон нархша 35000 сомон мегӯяд. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо 885 886 500 қади занг бизанед дӯстон, маълумоти пуррашро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз ба каломе ки ҳамин видеоҳои мо маъқул бошад, ҳатман даратаи комментария видеоҳои моро дӯстон баҳогузорӣ кунед ва наворо лайк бимонед. ва мегузарем ба мошини навбатии Opel Astra G қабул кунед. соли 1999 объёмаш 1.6. коробкаш механикаш, сӯзишвори бензин газ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 36000 сомон мегӯяд. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо занг бизанед, маълумоти пуррашро аз худашон дӯстон дастрас кунед. ва дӯстони азиз мегузарем ба мошини навбатии Opel Zafira қабул кунем. соли 2000 объём мотори 1.8. коробкаш механикаш, сӯзишвори бензин газ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 46000 сомон мегӯяд. номерҳо дӯстони азиз 927 10 80 40 қади дӯстон муроҷиат кунед ва маълумоти пуррашро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, якто BMW дар ҳолати хуби техникӣ ёфтем. қабул кунед ва то охири видеоро тамошо кунед ва дастгирии канали моро фаромӯш накунед. BMW тройка соли 2007 объём мотораш 2. коробкаш автоматай, сӯзишвори танҳо бензин қадим меравад дӯстон.
қарор дорад дар шаҳри Душанбе. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо 97 20 55 23. қайди дӯстон ба ин ҳамин номерҳо занг бизанед ва маълумоти бештарро аз худашон дастрас кунед. мошини навбатии мо дӯстони азиз BMW тройка соли 2001 объем мотори 2. коробкааш механикаш сӯзишвориш бензин газ хатм меравад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша дӯстони азиз 55 000 сомон мегаҳад. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо ва занг бизанед дӯстон маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. 97 21 02 00. қад дӯстон занг бизанед маълумоти бештарро аз худашон дастрас кунед. BMW тройка дӯстон бениҳоят балетишгоҳи BMW тройка бисёр будай. мо ҳам ба ҳамин хотир ба хотири подписчикамон BMW тройкара бисёр монед дар ин навор. BMW тройка соли 2000 объем мотори 6. коробкааш механикаш сӯзишвориш бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дорад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 45 000 сомон мегаҳад. номерҳо барои тамос дар рӯи экранҳои шумо. дӯстон занг бизанед маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. 99 884 814. қайд дӯстон ба ин ҳамин номерҳо занг бизанед маълумоти бештарро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. шерои нар дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид. ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои қадр кардантон ки то ин ки аз видеоҳои нави мо ҳар рӯза бохабар мешавед. ва лайку комменту ва дастгириро фаромӯш накунед дӯстон. лайку комментро мемонед. ҳазор раҳмат дӯстон, аз ҳамаи шумо мо миннатдор ҳастем. ва дӯстони аз ба касоне ки чӣ гуна реклама дар кор бошад мо ҳатман бо нархи арзон реклама мекунем ва дар ютуб мегузорем, мепартоем. ва дӯстони азиз, мошин, хона, замин, квартира, границаи Қазоқистон рафтан омадан, ё ин ки авиабилет бошад, ё ин ки магазин дошта бошӣ, ё ин ки фирма дошта бошед, чизе ки дӯстон дошта бошед, мо ҳатман дар наварҳои оянда бо нархи арзон ва пешкаши харидорро мегардонем. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда, худованд нигаҳбонатон бошад. то видеоҳои оянда дӯстони азиз, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.